Салом алейкум дӯстон, ин видеои моро то охир тамошо кунад. Бачаҳое ки бисёри баъд бозии PUBG бозӣ мекунанд ё Call of Duty ё бозиҳои дигаша бозӣ мекунанд, то охирча тамошо кунанд ва обзор мекунем телефони Poco X6 Pro, телефони игровой. Памяти 856 ва 12 ва 512 тага дар магазини телефон дар наличка мешавад. Се расветка хати сери грей, сиёҳ ва зард мешавад. Метавонем бемалол заказ кунем. Номеро дар рӯи экрана. Пешаи видео бошад, дар видео лайк монед, дар канал обуна шавед. Обзорҳои нав, телефонҳои обзорша гузашта мегзарем дар канал. Барои ҳавай обуна шуда лайка монед дар видео. Мо рафтем ҳозир телефони Poco X6 Pro-ро обзор карда мегзарем. Ва иҷоза бошад мо телефони Poco X6 Pro-ро ай коробкаш распаковка мекунем. Дар дри коробкаш чӣ чизо ҳастанд. Ва как обычно дар расветка хати Poco X6 Pro ё Poco ё зард меша ё сиёҳ меша. Ҳама вақта ҳамин коробкаҳошон. Ва иҷода ҳуй мекунем. Дар дри иҷаш бошад симак барои сим-карта ҳуй карданак мешавад ҳама вақт. Ва иҷода бошад солои ранги солои пешина чихоли прозрачневу ранги сиёҳ мондаги. Иҷа бошад документҳои Poco X6 Pro. Ва иҷода бошад ин чихоли сиёҳи необичный. Ҳозир мезанем шумо дар нишон метавонем чӣ хел мешавад ба чихол. Бе чихол хубтарак бояд ё ба чихол хубтарак? Дар комментария нависед. Официални ай Poco X6 ай Poco ай фирмаи Poco. Ва бо дар дри коробкаш чӣ ҳаст? Инҷода ай ҳама чизи зуруш ҳами ай мада махфул меҷдаги 60 ватта турбозарядка дора. Қатъи кабелаш дар муддати 40-45 минут ай 0 то 100 пир мекунад. Ва барои шумо бошад ҳозир телефони Poco X6 Pro актив карда полни нишон метем. Муҷе пешаи видео телефона актив кардагем нишон метем ҳозир шумода. 64 мегапиксел основной камерашай ва ёрирасонаш 8 ва 2 мегапиксел. Ҷа бошад фанери ки телефони Poco X6 Pro дар ҳаминҷа ҷойгӣ карда шудааст ва пушти корпуси бошад глянсивӣ пайдасад мемонад. Ва пара бошад ҷои киштанак, ҷои пасту баланд карданак ва ай боло бошад барои управлят кардани технико. Колонка ай поён, ай боло ва ай поён дорад. ҷои заряднакш Type-C ва да сим-карта мебарад. Ва корпус бошад алюминий, ай алюминий сохтагиан корпуша. Ай ҳамин сабаб телефон сабука ва вазни бошад 189 грамма. 189 грамма ташкил медиҳад ва 5000 мач батарейка. 60 ватта гуфта гузаштем. 60 ватта турбозарядка дорад. Процессори телефон бошад Dimensity 8300 Ultra. Телефоне ки игровой, слишком игровой. И телефон дар нархи худаш меарзад ё ки не? Бале 100% меарзад. Флагманский телефон бо процессори Dimensity 8300 Ultra. 100% бозиҳои PUBG-ра 90 FPS мебардорад ва дар давоми видео мо шумо да бошад тестем карда медиҳем ҳамаша. Ва ҳозир тарзи сиёмка карданаша шумо да нишон медиҳем. ҳозир мо сиёмка кардастем бо телефони Poco X6 Pro. овозои худаш полни стабилизатори метавонем бинед. Ба 1080 пиксел ба 60 fps сиёмка мекунад. тарзи качестваша бо хутон ба пурагӣ мебинед. Ва ҳозир бошад основной камераша ва ҳозир фронтални камерашам проекта мекунад. Ана и бошад фронтални камераша 16 мегапиксел камера дорад. тарзи сиёмка карданаш ишам бошад фронтални камераш 60 fps ва ба 1080 пиксел мегирад. тарзи сиёмка куниш качества полни ҳамаш дар ҷоша ба гуфтима ҳам камера кунинда 100% телефони Poco X6 Pro. We are number one. ва имрӯза абзори мо бошад телефони Poco X6 Pro буд.
агар ки шумо дар кор бошад номерро дар рӯи экрана метавонед бемалол заказ мекунед. Дар магазини мо беғарз iPoco X6 Pro дига моделам аст, Samsung, Redmi, Realme, любой телефон аст, метавонед бемалол заказ кунед. Агар ки дар дига шаҳрҳои Россия бошед, ба тариқи почта равон мекунем ва дар Тоҷикистон бошед, ба тариқи самолёт равон мекунем. Дар муддати 3 рӯзи корӣ мерасад. چی گفتنیم در برای پوکو X6 Pro بعدی ابزار کردم و شما دیدین چی بود در کامنتر نویسه و در ویدیوی نوبتی برای شما چی تلفن ابزار کنیم در کامنتر همشه نویسه. ما کامنترهای شما را ابزاتیلی میخونیم تا آخر شه.